gmail.com. Салом, подписчики. Имрӯз ма як китоб ба қати шумо меменем. Ира ма Еврошоп харидам. Я евро. Дар иҷо ҳамаи тортура ира ира ма хиёл кардам, ина и рокши несъедобная, инакам вафлия ё чам гуфт. И чи? Ина и ҳамаи чира, чиан да. Ҳамаи чиан. Инҷа дар нависига фантастиш мотви торте. Короче, ҳамаи фантастиша мефаҳмед, торто. Ҳозир мо кати шумо ҳамеро мекушем. Обязательно лайк моне, подписаться кунед. Подписчико, кстати, ма ира Тоҷикистон мебарам. Агар касе фора иними торта, ми пухтупазайку торта бихӯра, торт кунай. Да комментария бинависед, ма агар Тоҷикистон барам, ҳами китоба метумтон. Короче, ҳозир мо мекушем. Кстати, иҷа дар дарунаш рецепти тортуан ҳаст. Бе, иҷа мекушем. Вай! Как она? Ой! Дарим? Килонка дошта. Вай, ма ёдам брод. Пиштоша бине, и метона робурта кнен, робурт торт, ёки единорог, ёки бабочка. Ҳозир мо ира мекушем, як ду се. Короче, ами чизе ма хондумтон ҳамуай. И рецепт. Вай! Иққад ма безебаи мардак. Ҳами ба гуфти ма чи тортора мепаза. Подписчико, инами ҳамаи чизора инами китоби ҳами будай. Über den Autor He Maria Mari Marian А Мариан киай я духтака диш мекардай Мошен geboren бла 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 1983 Gründer von. Короче, подписку ами ҳамира нависа, ами торто ами тамом. Мо ира тамошо наменем ясвар. Ира ма интересно нестай. И чи ма ичи надестам? Я торт половина. И кекс ай ма худам мегӯм. Иҷа рецепт навиштаги. Чӣ банду, чанд грамм банду, чӣ банду, шакар, намак, сол, кек. И кекс ай, подписчико, иҷа навиштаги чанд грамм ами сол ёки шакар, тухм ҳамхелӣ. Ё чӣ будиян? Ҳамёра цвет менан, ина хеле краска кадӣ. И кати чай. Хеле хамирай, ба хамира мемонанд, иққад сахтак меша, ба краска меран, ба мехӯранд. Ина хеле сердечко, единорог, цветок, цветок шахшрае. Зардш. Ҳозир. Ё хай тоже съедобнян, ҳам қахшруванд. Ё чиан? Иҷа чизе ҳаст. Краска. А, чихе ина ира мекунӣ? Ҳамира? Инҷа да навистагиай ба гуфти Ё ман. шоткаошонам, чизошон мебарам ба корча, ба шотка краска кунам. Иҷа ба чай. Рангоша ҳар хел месозам одам чоро. И чай. И асалай чай. Асал, шоколад, дона. Майла, хай дальше рафтем. Ина и як мега кини хали кунен, диюм торта бигирен, диюм сета чӣ кунен, баъд дибдузен, бай хали кунен, бай хали кунен, бай хали, бай хали, бай хали торт меша. И чи? А, ин тортера ма да чӣ дидагим видеода. Ихе мемонам, ба инҷоша ихе мебарам. Якум ин ихе мени, бай хали, бай хали, короче, ҳам хали ба сар торт. Уи, и чай. Е, 10, 9, 1, 8. Аввал чихе мени барад меравам. Мехӯрам, беҳтар хуб беҳтар. Варақ бизан, мехӯрам. Шиша бигардон. Ана, бо. Матилда. Ина ман як соат нишона метавонам, ки видеора мегузаронем. Нигоҳ кунед, иҷа тортша, иҷа рецептша, чанд хеле бизад. И роборта, иҷа чи чи. Тортофорид да канал лайк мне подписаться. И Робин мегуки настоящие да дрниче. Всё. Подписчикои Робин ранги настоящие рехта камтарак. Хай подписчико и самый последний будак ина. Роберт. Ина нигоҳ кунед иҷода ҳамаи тортои ма шуморо гуфтам ҳамин тамом шуд. Робин. Агар видео шуморо нравится, лайк можно подписаться на колокольчик. А мне очень понравилось.